рақиб тӯбро соҳиб гардид ки баъдан футболбозони Куктош маҷбур шуданд қоидаи бозиро вайрон кунанд. Инҷо партоби тӯб ба дохили ҷаримагоҳ чӣ гуна имконият ҳамин тавр дарвозабон акнун наҷот медиҳад. Як фурсати бисёр олӣ буд барои футболбозони клуби марказии варзиши Артиш. Аз тӯб ба тири дарвоза расида бармегардад. Анамин ҳолатро ҳоло шумо метавонед бори дигар бубинед ва баъдан зарбае ки албатта иҷро карда шуд бубинед чӣ гуна аз масофаи наздик зарба мезанад футболбози клуби марказии варзиши Артиш. Имконият аст барои идома додани ҳуҷум, аммо Шервонӣ Мамбачоев аст чӣ бошад ки дар лаҳзаи қаблӣ натавонист ҳуҷумро идома диҳад. Инҷо нофаҳмӣ байни футболбозони ҳар ду даста. Идрис Амину нофаҳмӣ ба вуқӯъ пайваст. Ба гумонам ҳоло ба ҳар ду футболбоз корти зард нишон медиҳад Насим Ҳамидов. Бале ба Идрис Амину ҳам ва ба Муҳаммад Саломзода ҳам корти зард нишон дода мешавад. Дар маркази майдон ҳоло легионерҳои дастаи клуби марказии варзиши Артиш тавонистанд тӯбро ба ихтиёри дастаи худ гиранд. Аммо инҷо фурсати бисёр хуб метавонад ба вуҷуд ояд. Аввалин шуда ки ба тӯб мерасад. Довар пеналти таъин мекунад. Воқеан дар ин лаҳза Равшан Сардоров ба хато роҳ дод. Дарвозабони дуюми дастаи Куктош ва дар анамин гуна лаҳзаҳо хеле хуб эҳсос мешавад ҳунарнамоии Идрис Амину. Бори дигар метавонед бубинед. Чунин ба назар расид ки баъд аз пасе ки ӯ дод ба ҳамдастааш акнун тӯб аз ихтиёри ӯ берун шудааст. Аммо на, боз ҳам аввалин шуда ба тӯб маҳз Идрис Амину расид ва дарвозабон нисбати ӯ дидаву дониста қоидаи бозиро вайрон кард. Аз ҳамин саҳнаи такрорӣ метавонед бори дигар бубинед. Воқеан бархурд байни онҳо буд. Мамбачоев дар назди тӯб зарбаи ӯ ва ҳамин тавр ҳисоб 1-0 мешавад. бинандагони арҷманд Шервонӣ ҳам дастҳояшро ба пеш баровард дар оғози бозии имрӯза ва футболбозони клуби марказии варзиши Артиш тавонистанд дар дақиқаи 21-уми рақобат голи аввалинро ба ҳадаф расонанд. бори дигар метавонед бубинед. Дарвозабон ба самти чап меҷаҳад. Шервонӣ бошад зарбаро ба самти дигар равон кард ва ҳамин тавр ҳисоб 1-0. интизори ёрии табибон бошад. Фатулло Фатуллоев ирсоли навбатии тӯб аз ҷониби ӯ ва боз ҳам бубинед ки ин ба зарба табдил меёбад. довар чӣ ишора мекунад? Гол бо сабаби офсайд ба эътибор гирифта нашуд. вагарна мо ҳолатеро ки дар оғози бозӣ мушоҳида карда будем инак дар дақиқаи 32 ҳам бори дигар мебинем. Фатулло зарба мезанад. тӯб боз аз ҳама мегузарад. дарвозабон ҳам инҷо оҷиз мемонад. дигар бора футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш пешдастӣ мекунанд. ҳатто Комрони Мирзохон капитани ин даста гол ҳам мезанад ки онро баъдан бекор карданд ва саҳнаи такрорӣ ҳам нишон медиҳад ки воқеан онҷо офсайд буд. мо мебинем зуд рақиб онро бартараф мекунад. Саломзода гузариши навбатӣ бисёр ҳам хуби ӯ вазъияти хавфнок аст. зарбаи ӯро мебинем. васатгузории футболбозони хатти дифоии дастаи меҳмон боис бар он шуд ки ин ҳолат бартараф шавад. бори дигар метавонед бубинед Муҳаммад Саломзода ва ҳаракатҳои бисёр зебои ӯ. Феликс Тете бисёр ҳам хуб бубинед дар 1-4 чӣ гуна ин легионерҳои африқои клуби марказии Артиш албатта унбориза бурда истоданд. як фурсати дигари бисёр ҳам хуб ба вуҷуд меояд, аммо бозигарони дастаи меҳмон аз ин имконияти худ истифода накарданд. чӣ гуна вазъият буданд дар дохили ҷаримагоҳ. бори дигар метавонед бубинед ин ҳолати ба вуҷуд омадаро. бубинед ба дарвозабон пас медиҳад. дарвозабон бошад иштибоҳ мекунад ҳангоми иҷрои зарба ва баъдан Суҳроб Ҷалилов аз ин имконияте ки дошт бояд бо як зарба ин гуна ҳолатҳоро ҳаллу фасл намояд футболбоз. Шарафҷон Солеев ба қафо пас медиҳад. Муҳаммад Саломзода акнун тӯбро ба канори чап ирсол мекунад, вале дар ҳамин лаҳза акнун садои шуда ки довари марказ Насим Ҳамидов баланд мешавад ва он аз анҷоми қисми якуми рақобати дастаҳо дарак медиҳад. партоби навбатии тӯб ба дохили ҷаримагоҳ як имконияти бисёр олӣ ва чӣ гуна голи зеборо мо шумо мебинем бинандагони арҷманд. худи футболбоз дар ин лаҳза бовар намекунад ки ба ҳамин тартиб ба дарвозаи ҳариф гол зад. Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа ва аслан агар ин гуна зарбаҳоро дарвозабонҳо ҳам баргардонанд шояд худ каме дар хиҷолат монанд ки ин гуна голи зеборо бартараф мекунанд. ҳарчанд Беҳрӯз Хайриф кӯшиш карда, аммо ба тӯб расидан натавонист ба таври зарурӣ ва голи бениҳоят зебоеро мову шумо дар оғози қисми дуюм мебинем. воқеан ҳам олӣ буд. инҷо танҳо як дафъа пирӯзӣ ба даст овардааст. имконияти навбатӣ ба вуҷуд меояд ва
ҳисоб 2-1 мешавад бинандагони арҷманд. Куктош дар қисми дуюм камбек карда истодааст. Шарафҷон Солеҳов воқеан барои дарвозабони ҳариф мушкилӣ эҷод кард. ҳам онҷо Беҳрӯз Хайриев нофаҳмӣ байни ӯ ва муҳофизатгарони даста буд ки ҳангоми баромадан аз мавқеи худ хато карданд ва Шарафҷон Солеҳов дар баробари голи бисёр зебое ки ба ҳадаф расонд акнун ҳам муаллифи гол мешавад. партоби голиро ҳам ба номи худ сабт мекунад. ин футболбоз воқеан лаёқат ва истеъдоди бисёр хуб дорад. ӯ дар мавсимҳои гузашта ҳам мо ишора карда будем. ирсоли ӯ ба дохили ҷаримагоҳи ҳариф ва чӣ гуна гол! имрӯз бенефиси Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа аст бинандагони арҷманд. бубинед туп ба тири дарвоза расида баъдам ба дарвоза даромад. Беҳрӯз Хайриев ҳангоми мавқеъгирӣ боз ҳам хато кард ва дар натиҷа голи сеюмро аз тури дарвозаи худ берун мекунад. бори дигар метавонед бубинед ин зебогиро, ин шукӯҳ шаҳомати футболро. Билол Сулаймонов партоби туп аз ҷониби ӯ, аммо дар маркази майдон футболбозони Куктош ин ҳолатро бартараф карданд ва бо ҳамин бозӣ имрӯза хотима ёфт бинандагони арҷманд. қаҳрамонӣ воқеан волои футболбози хатти ним муҳофизаи дастаи Куктош дар қисми дуюм Муҳаммад Шарифи Саидхоҷа боис бар он шуд ки дастааш дар дидори имрӯза ғалаба кунад.